сухани табрикӣ ба муовини директори муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагӣ Бобоева Меҳринисо дода мешавад. Марҳамат. Ташаккур. Ассалому алайкум омӯзгорони маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Шомансур ва таълимгирандагони аъзоёни маҳфилҳои марказ. Шуморо бо ин рӯзи пурфайз ки ҷашни сада яке аз ҷашнҳои эрони таборон ба мардуми форсизабон аст ки дар оғози шомгоҳи 10 яъне баҳманмоҳ ки 30 январи тақвими мелодӣ баргузор мешавад, ин рӯзро обонрӯз мегӯянд ва бо ин рӯзе ки аз сардиҳои зимистон мо ба фасли баҳор рӯ меорем, ин ҷашнро мардуми эрони табор ва форсизабон ҳамасола ҷашн мегиранд ва чихеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, таълимгирандагони мо ҳамаи ҷашнҳои мардуми тоҷикро бо шукӯҳ, бо тантана ҷашн мегирем ва ин рӯз бошад аз чунин рӯзҳо аст. Ва аз номи худам ва аз номи маъмурияти муассиса, яъне директори марказ Худоидодов Акбар Ҳурматуллоевич ва аз номи омӯзгорони маҳфилҳо ҳамаи шуморо бо ин рӯзи пурфайз табрику муборакбод намуда дар хонданҳоятон муваффақиятҳо, дониши хубу аъло ва дар зиндагии ҳамаи мо дар сахони пурнозу неъмат ва тани сиҳатро орзумандам. Бачаҳои азиз, ҳоло аввал сухан боз ба як пири кори устоди мо аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Саторов медиҳам. Пас аз он таълимгирандагони аъзоёни маҳфилҳое ки дар ҳама чорабиниҳои мо фаъолона иштирок менамоянд, бо сипосномаю дипломҳо сарфароз мегардонем. Ташаккур ба диққататон. Ташаккури зиёд. Фарзандони азиз, устодони меҳрубон, ҳамаи шуморо ба ин ҷашни фархунда табрику таҳният мегӯям. баҳри саломатии шумо, хонаободии шумо ва хонишҳоятон бурбориҳои зиёде орзу менамоям. бигзор чун имрӯза таби шумо шод гардад, хонаатон обод гардад, саломатиятон бардавом бошад, интизоматон намунавӣ бошад ва ҳаракат кунем ки ба маҳфилҳо омада касб омӯзем, зиндагӣ омӯзем ва донишамонро афзун гардонем. хонандагони азиз, кошки мо низ мисли устод умри дарозро бинем сипоснома ва дипломҳо барои аъзоёни таълимгирандагони аъзоёни маҳфили драма ва аъзоёни маҳфили овозхони эстрада ва духтараконе ки аз мактаби 71 ҳама вақт дар чорабиниҳои мо фаъолона иштирок мекунад, аз шумо бахшиш мепурсам. даври дигар ки мо ба ҷашни қувваҳои мусаллаҳ рӯзи артиши миллиро ҷашн мегирем, боз шуморо низ қадрдонӣ мегардем. рӯ афтода нашавед, хоб ғамгин нашавед. ҳоло бошад барои иштирок дар озмунҳое ки дар таътили зимистона байни таълимгирандагони марказҳои эҷодии кӯдакону наврасони ноҳияҳои шаҳри Душанбе баргузор гардид, сарфароз гардонида мешавад. Ашоф омад.